ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. имрӯз 22 июни соли 2023 ва пешкаши шумо 10 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. нархҳо ҳамагӣ аз 95 000 сомонӣ сар мешаванд. бале дӯстони азиз, хона бо нархи 95 000 сомонӣ ҳаст. 20 сотиқ замин, 3 дар хона дорад, таъмир дорад, хонаи рақами 8 мебошад ва дигар хонаҳои фурӯшӣ дар имрӯза навормон ҳастанд, аз ҷумла 2 хонага дар Гипразем ва Янегарадок. инчунин замини фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, ҳавлиҳои фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ва дӯстони азиз, 2 хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 220 000 сомонӣ ва 2 хонага дар Мардон бо ремонт бо нархи 335 000 сомонӣ. инчунин 1 хонага дар шаҳри Душанбе бо нархи 170 000 сомонӣ ва 2 хонага дар Цирк дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 350 000 сомонӣ. хулас дар имрӯза навормон хонаҳои хуб, хонаҳои срочни бисёр ҳастанд дӯстони азиз. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуба аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем якта ба якта хонаҳоро пешниҳод мекунем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 хонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 13 шонаи бинои новостройка. хона таъмири нав дорад, доми нав мебошад, 2 лифти скоростной бе овоз дорад, ҳуҷҷатҳояш 100% техпаспорт дорад, мегӯяд соҳиби хона. ҷойгир аз Гипразем ва Янегарадок, канечкаи маршруткаи 19, 2 ва 14, заправкаи Фарос. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 355 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, хотир расо мекунем ки дар имрӯза навормон вариантҳои хуб, хонаҳои хуб зиёд ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед. баъд аз он фикри худатонро дар комментария нависед. замини фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Сабхози Файзалӣ, шӯъбаи 2, кӯчаи Шомуродов. 4 сотиқ замин, ҳуҷҷати харид фурӯш дорад, дар беҳтарин ҷо ҷойгир аст, мегӯяд соҳиби замин. дар назди замин ариқи об аст, барқ ҳамаш ҳаст, мактаби 21 наздикай. маршруткаҳо то ҳамуҷара мерава, нарх 100 000 сомонӣ, боз арзон мешавад, бо мошин ҳам иваз мешавад. рақамҳои соҳиби замин дар рӯи экран, WhatsApp доранд ва имоям доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. тамошобинони азиз, ин сёмкае ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби замин рӯй кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ин видеоро бе ягон хел ускорена тамошо кунед, ба рақамҳои WhatsApp-и соҳиби замин муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Бунёдкорон, 3/3. 4 сотиқ замин ва 9 дар хона дорад, 3 ҳаммом, 1 ҳоҷатхона, ошхона, аловхонаи нонпазӣ. хулас ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. масоҳати хона аз 250 метри квадратӣ боло мебошад ва дар наздикии ҳавлӣ мактаб, садик, ҳамаш дар наздикии хона ҷойгир шудааст. агар харидори аниқ бошад, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ё иваз мекунанд бо квартира дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дӯстони азиз ва нархи ҳавлӣ бошад $90 000, 983 000 сомонӣ. марҳамат. ва тамошобинони азиз, рақамҳое ки охирашон 3415 мебошанд, WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин сёмкаҳоям ки дар рӯи экран ҳозир мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ба ягон хел ускорена тамошо кунед, ба соҳиби хона ба WhatsApp шон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Дағара, деҳаи Шахбур. ҳавли 6 сотиқ замин, гирдуш маҳкам, бо проекти хубу замонавӣ сохта шудааст. 5 дар хона, ҳаммом, ошхона ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. мактаб, масҷид дар наздикишай, ба раҳи калон ҳамагӣ 1 километр мебошад. хонаҳо ҳама шкатур кардагиай, тагошон битонай. 2 дар хона қатъи калидори ростай, паталок дорад.
хона дар ҷойи хуб ҷойгир аст, ҷойи хуб, ҳамвор, ҳам оби насоз аз захбур меояд, ҳам оби вахш доимо нест, як рӯз пас ё ду рӯз пас сар медиҳанд. нархи хона 270 000 сомонӣ боз муомила карда мешавад. рақамҳои соҳиби ҳавлӣ дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳам ватсапшон кор мекунад, ҳам метавонед простой занг занед дӯстони азиз. ва боз хотиррасон мекунем ки то района 4 километр мебошад, ба раҳи асфальт, ба раҳи асосӣ ҳамагӣ 1 километр аст дӯстони азиз. марҳамат. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, сёмкае ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навбормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускоридани тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. мо ин чизро ҳама вақт такрор мекунем, чунки баъзе мардум хиёл мекунанд ки ин наворҳоро мо худамон сёмка кардагем, ё ин ки баъзеҳошон савол метиҳанд ки чӣ ба ин қадар навор тез аст. барои ҳамин ҳамеша хотиррасон мекунем ки ҳамин чӣ наворе ки мо дар ҳамин наворҳои хонаҳои фурӯш мемонем аз тарафи соҳиби хонаҳо дода мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Синодар, Калинин ҷойгир аст. Чӣ хеле ки медонед, Калинин бениҳоят минтақаи хуб аст. 6 сотиқ замин ва 6 дар хона. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд ва нархи хона бошад $110 000. дар наздикии хона мактаб, садик ва масҷиди наве ки якчанд вақт пеш кушода шуд, масҷиди калонтарин дар наздикии ҳавлӣ ҳаст. об ва барқ ҳама вақта, канализатсия ҳаст, шароитош хуб мебошад. $110 000 боз савдо мешавад, 1,201,000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад. худи бино аз 4 ошона иборат аст ва ҷойгир мебошад дар поёни гипразем, пеши ҷамоати Чимтепа. дар наздикиаш мактаб ва маркази тиб ҷойгир аст. нархаш бошад 220 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. хона таъмир дорад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Мардон ҷойгир аст, рӯ барои кинотеатри Тоҷикистон. духонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад ва дар калитсибои Мардон қарор аст, рӯ барои кинотеатри Тоҷикистон. чӣ хеле гуфтем, бинои 4 ошона аст. хона дар сеюм ошона мебошад. нархаш бошад 335 000 сомонӣ, боз савдо дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 95 000 сомонӣ. бо диққат гӯш кунед. хона дар ноҳияи Лахш қарор аст. кадоме надонад, номи пештараи ноҳияи Лахш ноҳияи Ҷиргатол мебошад. ҳавлӣ иборат аз 20 сотиқ замин ва 3 дар хона бо верандаш. замини ҳавлӣ чӣ хеле ки диден бениҳоят калон аст, 20 сотиқ мебошад. срочна пул дар кораи ҳоҷатҳои хона ҳамаш 100%. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ватсапам ҳаст ва нархи хона бошад ҳамагӣ 95 000 сомонӣ. срочна фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона ватсап дорам. чӣ саволе ки доред, занг зада пурсон шавед. срочна фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 24 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад дӯстони азиз ва ҷойгир аст дар Гипразем, назди хобгоҳи молия ва иқтисод, донишгоҳи молия ва иқтисод. хона ба ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар цирк духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар панҷуму шонаи бинои советӣ. Якхонага духонага кардагиян таъмир дорад дом 13 ошонага советскӣ, яъне бинои советӣ назди гимназия 4 пушти бозорча. Маълумоти пурра бо занги телефонӣ. 45 метри квадратӣ мебошад назди цирк шаҳри Душанбе. Нархаш бошад 350 000 сомонӣ. Марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 1000 ё ин ки ассалому алайкум нависен, мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем ва албатта ки лайк мемонему, аз комментарияи шумо хурсанд мешавем. Ва умуман дӯстони азиз, фикрҳои худатонро оиди ҳамин рӯза навормон нависен. Фикр мекунам навори имрӯзамон бениҳоят навори хуб буромад. ва албатта ки фикрҳои шуморо мехонем. То боздид барори кор, худо нигаҳбон.